салом бинандагони гиромӣ, шумораи навбатӣ аз силсила намоиши ганҷи бебаҳо манзури шумост. Бо дарёфти имкон боз шуморо бо як навъи беморӣ, омилҳои дучоршавӣ, ташхису табобат ва пешгирӣ аз он огоҳ хоҳем кард. Системаи асаби инсон яке аз муҳимтарин таркибҳои организми одамӣ ба шумор меравад ва аҳамияти он аз каси пӯшида нест. ҳар халал дар кори системаи асаб метавонад барои фаъолияти тамоми организми одамӣ пасомадҳои ногувор дошта бошад. Пас имрӯз ба як навъи беморӣ вобаста ба асаб дахл хоҳем кард. Аммо бемориҳои марбут ба асаб хеле зиёданд. мехостем намоиши имрӯзаро бо бахши пурсиши сарироҳӣ оғоз кунем, то фаҳмем ки шаҳрвандон кадом бемориҳои вобаста ба системаи асаби инсонро медонанд. невроз, психоз, эпилепсия. асабхастагӣ энцефалопатия ҳастанд. энцефалопатия дисциркулятори. ашамохӯрӣ ҳастанд, неврито ҳастанд, эпилепсия ҳастанд, бисёр касалиҳо ҳастанд. парешонхӯтирӣ асаб, боз амнезия, боз бедорхобӣ ба асаб вобаста аст. нефроз яъне ки ҳуҷайраҳои анамун нефрон, яъне ҳуҷайраҳои асаб метавонанд ки система яъне функсияи худро гум карда ба ҳар гуна бемориҳо оварда расонад. ҳай фишорбаландӣ худаш, баъд паралич, невроз, хай бисёр беморӣ вобаста ба асаб. назарпурсии мо нишон дод ки шаҳрвандон доир ба бемориҳои марбут ба асаби инсон он қадар маълумоти саҳеҳ надоранд. биёед аввал ба он таваҷҷӯҳ кунем ки кадом бемориҳои мансуб ба асаб маъмуланд. дар умум бемориҳои системаи асаб бисёранд, яъне онҳо ба гурӯҳҳо тақсим мешаванд. аз рӯи гурӯҳҳо агар гӯем, бемориҳои рагӣ, мағзи сар, бемориҳои дегенеративӣ, бемориҳои ирсӣ, бемориҳои мушакӣ, бемориҳои вертеброгенӣ ва асабхастагӣ. дар системаи асаб бемориҳои органикӣ ва бемориҳои функсионалӣ маҳсубанд ки бемориҳои органикӣ гуфта гурӯҳи бемориҳоеро меноманд ки дар он ҳуҷайраи асаб ва сохтори анатомияи асаб вайрон мешавад ва инчунин ба аломатҳои хоси асабӣ оварда мерасонад. бемориҳои функсионалӣ бошад, аз ҷумла бемориҳои психиатрӣ ва бемориҳои ҳолати равонӣ дохил мешаванд ки аз ҷумлаи онҳо ин усоб мебошад. беморие ки имрӯз доир ба он маълумот пешниҳод мекунем, невроз ном дорад. аслан худи истилоҳи невроз дар соли 1776 аз ҷониби табиби шотландӣ Вилям Каллен ихтироъ шудааст ва имрӯз ба се истифода мешавад. дар илми тиб ин бемории рӯҳӣ аст ки дар натиҷаи осеби равонии шадид ва музмини асаб пайдо мешавад. пас невроз аз дигар бемориҳои асаб чӣ фарқ мекунад? шарҳи мутахассис. невроз яъне алоими асабхастагӣ, астена невротикӣ. аз дигар бемориҳо бо чӣ фарқ мекунад? яъне ин худи беморӣ хоси худи беморӣ бо шикояташ фарқ мекунад, бо оризаҳош, бо шикоятҳо, нишонаҳош ва табобаташам фарқ доранд. яъне ҳар беморӣ фарқияти худаша дорад. усоби асабхастагӣ ин бемории функсионалии системаи асаб буда дар натиҷаи вайроншавии ҳолати равонии системаи асаб ба амал меояд. усоби асабхастагӣ аз рӯи тасниф тақсим мешавад ба гурӯҳи усоби асабхастагии калонсолон ва кӯдакон. усоби асабхастагии калонсолон ва усоби асабхастагии кӯдакон. усоби асабхастагии кӯдакона дар навбояд худ тақсим мешавад ба гурӯҳи усоби асабхастагии кӯдакона то давраи яксолагӣ, давраи баъди яксолагӣ, давраи ба балоғатрасӣ ва давраи баъди ба балоғатрасӣ ва усоби асабхастагии калонсолон. усоби асабхастагии кӯдакона аз усоби асабхастагии калонсолон фарқияташ дар он аст ки дар усоби асабхастагии кӯдакона ҳолатҳои давраҳои кӯдакӣ ва ҳолати ба балоғатрасӣ таъсири худро мерасонад. дар усоби асабхастагии калонсолон бошад вайроншавии шароити оилавӣ мебошад.
аз ҷумла шароити иқтисодиётӣ, шароити муомилавӣ дар байни оила, вайроншавии ҳолати хоб, вайроншавии ҳолати истифодаи ғизо ва дигар факторҳои дигар мебошад. خب تصنیف بیماری‌های عصب تصنیف بیماری‌های عصب تقسیم می‌شود به گروه بیماری‌های عصب عصب خستگی، عصب عصب خستگی با علامت‌های روح افسردگی، عصب عصب خستگی با علامت‌های ترس و وهم و عصب عصب خستگی با علامت‌های فکرهای بیزارکننده که در نتیجه این هر یک تا این علامت دارای علامت‌های خاص خود می‌باشند. عصب عصب خستگی با علامت‌های روح افسردگی این در نتیجه تأثیر وزنین عصبی به عمل می آید. در نتیجه یگان فاجعه وزنین، گذشت یگان اعضای نزدیک عائله، گذشت یگان اعضاهای نزدیک اولادی به عمل می آید و در نتیجه ویرانشوی معاملات بین زن و شوهری، در نتیجه ویرانشوی معاملات با دیگر شخصان به عمل می آید. акнун мегузарем доир ба он ки невроз чӣ аломатҳо дорад, яъне нишонаҳои аввалини пайдошавии невроз кадомҳоянд? пеш аз оне ки мо бемориҳои усобро, яъне ки усоби асабхастагиро табобат кунем, пеш аз табобат кардан бояд ки усоби асабхастагиро аз дигар бемориҳои системаи асаб аввал фарқ мекунем, баъдан ваё табобат мекунем. мақсад ҳаста бемориҳои системаи асаб вегета сосудистая дистания мегӯянд, яъне ки алоими нашвии урагӣ ки дар натиҷаи вайроншавии кори системаи вегетативии бадани инсон пайдо мешавад ва дар натиҷа дар ҳамун шахси бемор пастшавӣ, баландшавии фишори хун, арақ кардан, мондашавӣ ва дигар аломатҳо пайдо мешавад. ва дар бемориҳои усоб бошад асабхастагӣ, фаромӯшхотирӣ, дарди сар аз ҳисоби асабхастагӣ, тарсу ваҳм, зиқӣ, гирья ва агорафобия ва дигар ҳолатҳо пайдо мешавад. вайроншавии хоб ва дигар чизҳо. нишонаҳои аввалини пайдошавии асабхастагӣ шикоятҳои бемор, яъне мо аз шикоятҳои бемор мефаҳмем. шикоят ба мешад бисёр асабонӣ шудан, якум худи бемор шикоят мекунад ки нисбатан асабонӣ шудаам, фаромӯшхотир шудаам, дардҳои сар, дардҳои яъне саматоформ мегӯянд, дардҳои узвҳои дарунаи инсон, бедорхобӣ, бехобӣ, паридани мушакҳо, нороҳатӣ, камқувватӣ, беқувватӣ ва ғайра. нишонаҳои аввалини пайдоиши усоб аз намуди он вобастагӣ дорад. яъне ин ки нишонаҳои аввалини пайдоиши усоб, агар ки усоби асабхастагӣ бошад, дар натиҷа бемор аз рӯшноӣ, аз овози баланд, аз тез фаромӯшхотир будан, аз асабӣ шудан, зуд, яъне ки ба гапи сахт ҷавоб додан, ҳамин аломатҳо пайдо мешавад. агар усоби асабхастагӣ бо тарсу ваҳм бошад, бемор дар ҷойҳои тоқагӣ чихеле ки мо гуфтем гашта наметавонад, дар ҷойҳои серодам, серовоз ва дигар чизҳо. агар усоби асабхастагӣ бо тарсу ваҳм бошад, инам низ ҳамон шикоятҳои дар боло будара доро аст. боз яке аз факторҳои омилҳои асосии таъсир расондан ба системаи функсионалии вазифаи олии асаб ин истифодаи телефонҳои мобилӣ мебошад ки мисол то дақиқаҳои нимаи шаб махсусан ҷавонҳо ба истифодаи телефонҳои мобилӣ дар шабакаҳои интернетӣ машғул мешаванд ки ин яке аз аломатҳои вайроншавии хоб буда ва вайроншавии хоб бошад яке аз омил, яке аз сабаби асосии пайдошавии бемориҳои системаи усоби асабхастагӣ ва дигар намуди усобҳо мебошад. маълум мешавад ки невроз дар натиҷаи вайроншавии фаъолияти майнаи сар, яъне қисме ки барои мутобиқшавии инсон масъул аст, инкишоф меёбад. оқибатҳои невралгия метавонад на танҳо ба ҳолати рӯҳӣ ва эҳсосии бемор таъсир расонад, балки ба фаъолияти системаҳои гуногуни бадан ва узвҳои дохилӣ таъсири манфӣ расонад, зеро ҳама чиз дар бадани инсон бо ҳам алоқаманд аст. пас ин бемориро чӣ тавр метавон ташхис кард? яъне алоими астена невротикӣ асабхастагиро асосан мо аз шикояти бемор мефаҳмем
ташхиси дақиқ аз шикоятҳои бемор ва таҳлилҳои умумии хун, сабти барқии мағзи сар ва муоинаи психолог. ин мешавад ташхиси 100%-и алоими астена невротикӣ. бемории усоби асабхастагӣ тавассути ҷамъ намудани анамнези беморӣ ташхис карда мешавад. мақсад вақте ки бемор барои мо муроҷиат мекунад ки асабҳои ӯ хаста аст, мо дар аввал бояд ки ҳолати бемории органикии системаи асабиро аз ҳолати бемории функсионалӣ фарқ кунем. мақсад сину соли бемор, сину соли ёш ё ки калонсол ва шароити зиндагӣ ва хурду хӯрок, хобу хези беморро мо бояд ки муайян кунем. яке аз сабабҳои асосии пайдошавии бемориҳои усоб ин вайроншавии хоб мебошад. мувофиқи маълумоти оморӣ, паҳншавии бемориҳои асабӣ 15-20% ташкил медиҳад. ҳар шахсе ки вазъияти душвор ва талафотро аз сар мегузаронад, ақаллан як маротиба дар ҳаёти худ ба аломатҳои асабоният дучор мешавад. макри невроз дар он аст ки он бо бемориҳои психосоматикӣ аз қабили бемории ишемияи дил, захми меъда, диабети қанд, гипертония алоқаманд аст. бо заиф кардани захираҳои бадан, невроз моро осебпазиртар мекунад. мегӯянд ки ба бемории невроз кӯдакон низ дучор мешаванд. агар бошад чаро чунин аст? масъалаи дигар, нишонаҳо ва ташхиси беморӣ дар кӯдакон аз калонсолон фарқ мекарда бошанд. ин саволи навбатиест ки мо ба мутахассисон муроҷиат намудем. усоби асабхастагӣ чихеле ки шумо гуфтед дар кӯдакони ширмак ин ташхис гузошта намешавад дар кӯдакони то 2 сола 2 сола аз ҳисоби гап задан натавонистани кӯдак ва ҳастанд аломатҳое ки дар кӯдакони ширмаки то синни 1-2 сола пайдо мешаванд. ин нооромӣ, кабудшавӣ, гирияи баланд ва дигар шикоятҳои кӯдак мешавад ки инро мо ҳолати асабхастагӣ гуфта наметавонем. ҳолати асабхастагиро бисёртарки дар давраи синну соли то мактабӣ ва мактабӣ муайян карда мешавад ки дар кӯдакон аллакай гап надоро будан, яъне ки падару модари худа гӯш намекунад. сари вақт тайёр накардани дарсон ва вайроншавии ҳолати диққат ва вайроншавии ҳолати ғизову хоби кӯдак, ин яке аз аломатҳои вайроншавии системаи функсионалии ҳолати асабӣ мебошад. маъмулан ташхису табобати ин беморӣ аз ҷониби мутахассисони соҳа гузаронида мешавад. барои ташхиси невроз усулҳои гуногун низ истифода мешаванд. маълумоти бештарро доир ба муайян намудани беморӣ ва ташхиси он дар идомаи намоиш тамошо кунед. алоими асабхастагӣ афсӯс каме яъне ҳам мушкил нест табобаташ, лекин камтар дарозмуддат аст. бас ки бемор мумкин шароит набошад ки ҳама тарафа табобаташро гирад, яъне вай бояд табобати санаторна курортӣ гӯем, агар ин муҳим аст, инаша мумкин дар вақташ нагирад. дар оила мумкин нооромиҳо бошанд, яъне ҳама тарафа ки ҳамин чизое ки риоя намекунад, танҳо бо дору табобат кардан алоими асабхастагӣ мушкил аст. ба тоҷикӣ усоб мешавад, ба гурӯҳи усоби асабхастагӣ, усоби асабхастагии роҳафзодагӣ, усоби асабхастагӣ бо аломатҳои тарсу ваҳм, усоби асабхастагӣ бо фикрҳои безоркунанда ва усоби асабхастагии ипохондриявӣ. Ипохондриявӣ ба истилоҳи тоҷикӣ, ба истилоҳи забони тоҷикӣ таги қабурғара дар назар дорад. некем ин як ҳолате ҳаст ки внимание, таваҷҷӯҳи бемор ба саломатии худ зиёд мешавад. мисол бемор агар сараш дард кард, барои чӣ сари ман дард мекунад, барои чӣ ман доруро истифода мебарам, дарди сарам намемонад, ё ки рӯзи дуюм сеюм дарди сараш пайдо шавад, мега барои чӣ дарди сари ман пайдо шуд. ҳамин гуна фикрҳо пайваста ва дар пайваста такрор шудан мегирад. ё ки дилхоҳ камтарин таъсири ҳолати равоние ки саломатии ҳолати рӯҳии беморро дига мекунад, таваҷҷӯҳи беморро ба худ зиёд мекунад, ида ҳолати ипохондриявӣ мегӯянд.
муҳаққиқон метавонанд нишонаҳои аввали неврозро дар кӯдак дар 6 моҳагӣ муайян кунанд. чунин тарзи муайян намудани беморӣ натиҷаи табобати онро беҳтар мекунад. пас аз ташхиси дуруст ва саривақтии ҳар беморӣ масъалаи табобати он ба миён меояд. усули асосии табобати невроз психотерапия, баъзан дар якҷоягӣ бо доруҳо, антидепрессантҳо, седативиҳо мебошад. ин як ишора буд оид ба табобати ин маризӣ. давомашро мутахассисон шарҳ медиҳанд. табобати асабхастагӣ дар умум табобаташ яъне ҳаматарафа бояд бошад. яъне реҷаи оромӣ, гашту гузор дар ҳавои тоза, табобати доруворӣ, табобат бо витаминҳо, микроэлементҳо, оромкунандаҳо таъин мекунем. агар бисёр бемор рӯҳафтода бошаду яъне рӯҳафтодагӣ ба назар расад, антидепрессантҳо, ноотропҳо яъне доруҳое ки фаъолияти мағзи сарро барқарор мегардонанд, психотерапия яъне машварати психолог ва маҳзгароӣ, сӯзандармонӣ. бисёртар занҳо муроҷиат мекунанд. мумкин сабаб ин бошад ки рӯзгор ба дӯши зан зиёдтар ба назар мерасад. мумкин ҳаррӯза ҳамон кори хонаю фарзанду яъне дигаргунӣ дар зиндагиашон ки нест. табобати бемориҳои усуби асабхастагӣ дар навбати худ тақсим мешавад ба табобати доруворӣ ва ғайри доруворӣ. табобатҳои ғайри доруворӣ бемориҳои системаи асаб ин вайроншавии ҳолати вазнини рӯҳонӣ бошад. бо шахси бемор суҳбатҳои оромкунанда ва бо шахси бемор суҳбатҳои маслиҳатомез медиҳем ва ба бемор тавсия медиҳем ки ба истироҳатгоҳҳо рафта истироҳат кунад ва шароити иқтисодӣ, шароити муомилотӣ ва дигар шароитҳое ки пайдошавии яъне ки раванди бемории усуби асабхастагиро душвор менамоянд, ҳамин гуна омилҳоро ба ҳамин гуна омилҳо роҳ надиҳад. ба қисмати табобати дорувории системаи вайроншавии вазифаи системаи асаб ин истифодаи маводҳои седативӣ, истифодаи транквилизаторҳо, истифодаи антидепрессантҳо ва истифодаи оромкунандаҳои ниҳоят сабук ки аз намуди усоб вобастагӣ дорад истифода бурда мешавад. дар ҳар намоиш мо ба роҳҳои пешгирии ин ё он беморӣ дахолат мекунем. оё роҳҳои пешгирӣ ҷиҳати дучор нашудан ба невроз мавҷуданд? агар бошанд, кадомҳоянд? пешгирии ин маризӣ аз оила, аз тарбияи кӯдак оғоз мешавад, мегӯянд мутахассисон. намуна будани падару модар барои фарзанд аҳамияти калон дорад. кӯшиш кардан хеле муҳим аст ки дар кӯдакон ҳисси пастӣ ё бартарӣ пайдо накунанд. аз ташаккули ҳисси амиқи гунаҳгорӣ канорагирӣ карда ба чораҳои ҷазодиҳӣ не балки ба кор бурдани хатоҳое ки ҳамаи мо содир мекунем равона карда шавад. тадбири муҳими пешгирӣ низ ҳалли низоъҳои оилавӣ мебошад. сабаб чӣ ба ҳамин алоими астена невротикӣ оварда мерасонад? ин зиндагии якгуна будан, яъне ки барои чӣ занҳо муроҷиат мекунанд? барои ки ҳамон якхела яъне якгуна будан зиндагӣ, яъне дигаргуниҳо бояд дар зиндагӣ ворид шаванд ки системаи асаб ба системаи асаб ин таъсири мусбӣ мерасонад. дигаргуниҳо интеллектуалӣ яъне равонӣ бояд мо қавӣ шавем ба воситаи хондани ҳар гуна китобҳои бадеӣ ки нигоҳамонро ба зиндагӣ, ба ҳамон ситуатсияе ки дар оила пайдо шудааст нигоҳамон дигаргун шавад. яъне ки бояд мо интеллектуалӣ қавӣ бошем. барои чӣ асабхастагӣ зиёдтар дар занҳои афсус надоштани маълумот надошта зиёдтар пайдо мешавад? мумкин аст баски онҳо фаъолият накунанд дар ба ғайр аз хона дар дигар структураҳо ва интеллектуалӣ вай набуданашон, фаъол набуданашон.
боз хӯроки солим, реҷаи солим, дар вақташ хоб кардан, дар вақташ хӯрок хӯрдан, гашту гузор дар берун, дигаргуниҳо дар зиндагӣ, ба фикри ман ин асос. дар натиҷаи сари вақт табобат накардан, дар натиҷаи сари вақт аҳамият надодан, дар натиҷаи риоя накардани омилҳо ва риоя накардани факторҳое ки пешгирӣ мекунад душворшавӣ ё ин ки чуқуршавии бемориҳои системаи функсионали асабро, агар мо табобаташ накардем, ин оварда мерасонад ба ҳолатҳои бемории вазнини системаи психиатриявӣ, системаи равонии инсон, системаи рӯҳию равонии инсон ки дар натиҷа табобати ин душвор гашта беморро солҳо, моҳҳо, солҳо ва метавонад ки дар тури ҳаёт бемор табобат наёбад. умуман барои пешгирии невроз зарур аст ки ҳолатҳои стресс ва афзояндаи эҳсосоти манфӣ истисно карда шаванд. вақте ки шахс кори вазнини фикрӣ мекунад, бояд танаффус низ дошта бошад, ба корҳое машғул шавад ки ҳиссиёти хуб мебахшанд, инсонро ором мекунанд. дар маҷмӯъ бояд кӯшиш намоем ки асаби худро эҳтиёт намоем. шумораи навбатии намоиши ганҷи бебаҳо ба анҷом мерасад. агар бароятон манфиате бахшидем, хеле хушҳолем. ҳамеша солиму бардам бошед. تا بازدید.